бардор дар видео подсказка нест ва касе ки дар видео пешина подсказкаро ёфт дар охири видео номуш эълон карда мешавад. Бардор омада салом алейкум. Мумкин бисёриҳо бидонанд ки имрӯза дар Хитой чӣ кору чӣ воқеаҳо рух дода истанд, мумкин баъзеҳо надонанд. Касе ки намедонад дар ин видео мефаҳмед. ва бародаро пеш аз видеоро тамом додан як бародар ай мо хоҳиш кард то ки канали ӯро дар шумо муаррифӣ кунем. ссилкаи каналаш бародаро дар подсказка ва дар описанияи видео астай. ҳатман бидурен як хабар бигирен. ва ҳамчунин бародаро ссилкае ки дар комментарияи видео закрепит кардагӣ барои шахсҳое ҳастанд ки мехоҳанд дар бурди ҷанговар бозингаро сумкор кунанд ва касоне ки мехоҳанд ба амрико сафар кунанд, барои кор боша, барои зиндагӣ бош. ин шабакаи дар интихоби шумо не ки барои ин кора кардан албатта ки виза дар кора. номерое ки дар рӯи экран мебинем ба шумо барои тахт кардани документотон, барои гирифтани виза кӯмак мекунанд. албатта ки бе ягон фреб, барое ки ма чизи дуруға тавсия наметавонам. ва барои одамое ки на танҳо ба амрико коркунӣ, а мехоҳанд ки шаҳрвандии амрикоро ба даст биёранд, ҳама роҳи осонаш ҳозир сезони ҳамин рафтистаед. шумо метавонед дар лотареяи грин карта иштирок кунед ва бурд кунед. ба ҳама ҳамин корро ҳамин номерҳо ба шумо ёрдам мерасонад. ду бародарои татар Шаҳризад ва Шаҳдия Шавқат ба паспорт Шукежатӣ ва Суекедия Сеокадӣ ҳаракат карда истанд то ки дар Россия статуси беженс бигиранд. барои чӣ? ин ягона роҳ то ки ӯ дар концлагер нарафтанд дар Хитой. дар интервю барои Ителреал бародаро гуфтанд ки ба Татаристон омадан соли 2014 ба мақсади хондан ва баъдан ӯро хориҷ мекунанд ба сабабе ки волидайни ӯ наметонистанд барои хондани ӯ пардохт кунанд. аввал падару модари ӯ бо ин бародаро суҳбат мекарданд, хабар мегирифтандшон, не ки соли 2018 контакт канда мешавад. ман рафиқҳои хидмат дар Хитой мепурсам ва ӯ мегӯянд ки дар бораи падару модарат бисёр гап назан. мегӯянд ки ман набояд дар ин бора бидонам. ман мепурсам барои чӣ? вӯ волидайни ман. ӯ мегӯянд ки агар ман дар ин бора айво бисёр савол бутам, ӯ ҳам ба мушкилиҳои калон дучор мешаванд. ман гуфтам ки хуб, дигар намепурсамтон. ва рафиқҳом хоил шуданд ки падари модари ман дар ҳамун лагеранд, яъне ки бародаро концлагер. барои документҳои худшона продлит кунанд, ин бародаро бояд ки ба Хитой бараванд. барои чӣ ки ӯ гражданини Хитоянд, вагарна ай Татаристон ӯро депортатсия мекунанд. ва ҳозир бисёриҳо мумкин савол бутанд, хай чӣ, ҳеҷ гап не, гражданини Хитоянд метавонанд ки ба Хитой бираванд ва баргашта биёянд ба Татаристон ва регистратсияи худшона продлит кунанд. неги бародаро дар ҷои як гапай. ин бародаро метарсанд ки вақте ки ба Хитой бармегарданд, коре ки ба сари падару модари ӯ рух дод, ба сари ҳамиам ҳамун рух мед. яъне ки ёрам ба ҳамун концлагер мебарам. агар ман хитоӣ мебудам, ягон мушкилӣ ман надоштам. метавонистам ки худ 3-4 борам дар як рӯз Хитой барам. мушкили асосӣ ма ҳамине ки ма татаринам ва ма мусулмонам. барое ки ма тирма нашам, ма бояд ба Хитой духтар хонадор шам ва аз ислом отказ кунам. ба дастгирии адвокат Шаҳризод ба мигратсионная служба заявление менависа ва регистратсияи муваққатӣ мегирад. ин бародаро мехоҳанд дар ватани пешинаи худшон зиндагӣ кунанд, не ки мутаассифона бародаро регистратсияе ки ӯро доданд як моҳ пас буд мешавад. авлодои мо ҳаёти худшона додагиянд барои казан ва барои ҷангидагиянд. мо татарем ку. ба ҳамин хотир мо мехоҳем ки дар Татаристон бестем. 19 июни ҳамин сол ин бародарода рад карданд барои дар территорияи Россия ин бародароро паноҳгоҳи муваққатӣ бута. ва ҳозир боша ин бародаро ҳар ҷо кор мекунанд ва апеллясия додагиянд, интизоран ва умедворанд ки ӯро дастгирӣ мекунанд. адвокат Зухра Ҳамроева мега ки Татаристон бояд ӯро паноҳгоҳи муваққатӣ бута. паноҳгоҳи муваққатӣ қариб ки дар Россия дода намешавад. ман мефаҳмам ки ба сабабҳои политикӣ Россия зидди қарори Хитой намехоҳад ягон кор кунад. не ки Татаристон метавона ва бояд ки паноҳгоҳи муваққатӣ бута ба ин бародаро. ин бародаро ба ёд меоранд ки дар охирон суҳбати телефоние ки ӯ бо модаршон гап задагӣ буданд, дар оҷа модаршон ӯро гуфт ки бар нагарданд ба Хитой. ба гуфти ӯ ки ҳамаи мушкилиҳо ба хотири динае. ба гуфти бародаро ки телефонҳои рафиқҳои ӯро гӯш мекунанд, месенҷерошона мехонанд. одамо метарсанд ки хориҷи як кишвар бо ягон одам гап зананд. барое ки ту мусулмонӣ ё ин ки намоз мехонӣ ва ё ин ки просто дар хӯроки ҳалялни истифода мебарӣ, метавонанд ки тура ба концлагер
баранд. Официална хиди Пекин ин гапора рад мекунад ва мегӯяд ки корои ӯ танҳо барои мубориза зидди экстремизм аст. Ане ки хабарҳои пахш карда аз ҷониби ахборот ва организатсияҳои ҳифзи ҳуқуқ хуб нишон медиҳад ки ин кор танҳо мубориза зидди мусулмонон аст, асо бинад зидди уйгурҳо. Совети ООН мегӯяд ки заключёниҳои политикӣ ё ин ки диниёро ҳатто органошона мегиранд барои фурӯхтан. Бештари корро мекунанд бо мусулмонон. Адвокати обществои Хитой Ҳамид Сабӣ дар штаб-квартираи ООН дар Женеве дар як маҷлис оид ба ҳуқуқи инсон ин корро ба геноцид баробар кард. Одаморо ба заказ ба қатл расонданд. Ӯвора зинда ба зинда пора мекарданд. Гурда, ҷигар, шуш, чашм, ҳатто пӯстшона мегирифтанд ва баъдан мефурӯхтанд. Отравид кардани евреҳо аз ҷониби нацистҳо ва дигар корҳои даҳшатнок наметавонад баъдтар аз оне бошад ки одама зинда ба зинда пора кунӣ ва қисмҳои бадани ӯро бигирӣ. ООН бояд ки зидди хелкор мубориза барад. бардор фикр ақидаи худтона дар комментария бинависен ва ман ҳаракат кардам ки кӯтоҳ карда чӣ кор рух додааст дар хитои зидди мусулмонон дар шумо бирасонам. ҳамада хайр то видеоҳои оянда. бардору шахсе ки дар видеои пешина подсказкаро ёфт и аст Раҳмон Кишваров. ва бардору дар ин видео подсказка нест, ягон кас бо беҳуда накова. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.